апрел раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт меҳмонхонаи муҳташами Амарро мавриди истифода қарор доданд. меҳмонхона аз 8 ошёна бо таххона иборат буда, корҳои сохтмонии он бо қарори раиси шаҳри Душанбе соли 2025 оғоз гардида буд. зимни шиносгоҳӣ аз шароити хизматрасонӣ дар ин иншооти замонавӣ ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки он аз 77 ҳуҷра, аз ҷумла 2 ҳуҷра дар ошёнаи ҳаштум барои меҳмони воломақом, 10 ҳуҷраи люкс ва 65 ҳуҷраи стандартӣ иборат мебошад. дар маҷмӯъ меҳмонхона барои 150 меҳмон дар як вақт пешбинӣ гардидааст. бино ҳамчунин дорои толори маҷлисгоҳ ва тарабхонаи барҳаво буда, баъди ба истифода додани он беш аз 30 нафар мутахассисони соҳибтаҷриба соҳиби ҷойи кори доимӣ хоҳанд гашт. лоиҳакаши иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Интерпроект ва пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷмеъмор маҳсуб ёфта, он бо унсурҳои милливу муосир бунёд ва бо истифода аз санъати баланди меъморӣ ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ мебошад. ин меҳмонхонаи зебову замонавӣ дар доираи тадбирҳои созандагиву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бунёд гардидааст. баъд аз ошно гардидан бо шароит ва хизматрасонӣ дар меҳмонхонаи Амар, раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба дастандаркорон барои ҷавобгӯ ба талаботи меъморию шаҳрсозӣ бунёд намудани иншооти мазкур изҳори сипос намуда, онҳоро ба кору хизматрасонии баланди соҳавӣ, одобу рафтори намунавӣ ва риояи суннатҳои баланди меҳмондории миллӣ ҳидоят намуданд.